بیا بیا کامپیوتر پلا رو گرفتی هم مصطفی؟ گرفتم. نه ای ای بدرا تو خانم بدرا تو. آه حالی بس تو خیلی ما باید گپ دارم آخی. حالی مدرویا. حالی به گپ دارم تا. ها. خیلی بیو اینا. ایس برو ما رو گوش کن. میریم خونی خالت. ها. وای رهی دورای بچم. این 3 سال شد که رفتگی نیستیم. مفتی با بید میریم هر دمون. خونه خاله. ها. یا 3 روز میستیم با میایم. چی دی میرن آخه؟ چی دی میرن؟ مهمانی میریم. 3 روز؟ آخه مصفت این ای جهال اگر های رکی کنیم که ما خود یا ایسی شام میرسیم. ها ها. اگر خیر روز قطشان بشنیم یک گاز نیم بر روز دیگه با ایسی رکی کنیم بیایم که با خود شام میرسیم در اینجا. خیر مو خالم زنگ زنگ خودش بیا یا. این نه یک مخمون بری میگیم. وای چه خرسندی داره اشتراک کردن در کارای. ها ها ها. تو داره. ها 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 ها. انا که مرا گوش کتو پلان. تا آمدنی ما را دروازه رو هیچ کس هوی نکو. فهمیدی؟ فهمیدم. با ناس نکشی. فهمیدی؟ فهمیدم. سیگارت نکشی. با هم دختر همسایه رو گرفته خانه نیاری. فهمیدی گپ ما نه؟ کدوم همسایه؟ او هم همسایه پایانگیره. اگر یکی خودش فرار کنه برام. خودش هم که فرار کرد نره. نه خودت بیارشم نه تو خانی ویا برو. فهمیدی گپ ما؟ فهمیدی ها؟ فهمیدم. تا آمدنی ما رو ای دروازه بیرون نرو. فهمیدی؟ فهمیدم. ما میدانم که تی خیلی بچه نیستی ها؟ همین میدانم خودش که من همین کارا رو نمیکنم. این همین شما برین کو 3 روز میستین. 3 روز هم بستین کو ما خوند ناس نمیکشم. سیگارت نمیکشم. انا یگون نوشوکی به معنی نمیخرم. این هم دختری همسایه هم کو بیا هم نمیگم. نمیکنم یگون چیا. نه. نه. کاش که تو خونی خالت میرفتی و من به جای تو در همین خونه قراول میسودم. ای ای اوستا اوستا بیا ها اوستا بیا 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 ها همین شدی. السلام علیکم. سلام علیکم. اونه همون ماشینی من ماشین ما آوردم که ای همین اوستا را بسیار خط باوری دارم. رحمت رحمت دد دد رحمت. از سلامت باش. اما زفری شاگردی سیدای خطی اخلی خودم خودم شد این خیلی باشه. این هم ماشین آوردم ساز کرده میتونی؟ همین ماشین رو کی ساز کرده؟ شد نه که خیلی که هوا ره نگشته زی ملایم گپ نزدازی کار کرده میتونی؟ چی آخه همین رو کی کار میکنه؟ همین رو کی رمان میکنه این ماشین رو؟ من میکنم. همین آینه رو کی چسبون؟ من چسبونم. استا یک چی پرسم. پرس. همین اگر یک لتر عرق خوردگی باشی، اگر همین یک لتر عرق خورده باشی کار کرده میتونی؟ چرا نتونم؟ میتونم. یکی اگر 2 لتر عرق خوردگی باشی چی؟ 2 لتر؟ ها. وا خیلی اگر یکی 3 لیتر عرق خوردگی باشی کار کرده میتونی؟ ده جون ما ای 4 لتر با الهام کارکنی میاد چوک است. چی چی چی؟ 4 لتر با الهام کارکنی میاد میگم نمیفهمی. واه تو 4 لتر میخری بعد کار رو سر میکنی. واه خیلی من با امیدم که ماشینی ما همین رو ساز میشه. آخه بعد تو یکی اگر 5 5 литр арақ бихӯрӣ ба кор карда метавонӣ? Не. Ана ина. Не ки. Фармон дода метавонам ку. Тез тез кор ку. Ана ана нав ба умед шидам ки мошини ма соз мешавад. Сахт кунед. Алайкум биё. Ҳай ҷои хубайда. Не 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 кампир ҷон, ту савод нагӣ. Ина ҳамин савод, ҳоли ҳамин савод. Охи ба ма дар чӣ мегирам, охи ма савод нагирам? Ай ҳамунҷа ду то ов даста бигӣ ки аёдмон нароя. Мусафед, охи ов ба буромдан мегире. Яке то буромдан ману тамом меша. Бигӣ, ду то даста бигӣ. Бигӣ, ду то дар даста бигӣ. Гирифтӣ. Биё омадан гир, омадан гир. Охи биё ҳамин ҷудо монам шон охи. Яке ягон кас мегирӣ меро бо худ монда намерасад. Биё. Охи ҳамин савдогирро мегӯям ки ҳамин аймой охи. Не, вай бечора ҳушаш дар куҷо, ки медонад ки ов гирифту ки нон. Биё, изу биё. Биё. Ана омадан гир. Омадан гир. Шом гирифтем. Ҳар ду монда мерасад. Вой, вой. Сагушани малака бигирем Мустафе. О дар замин намону. Воя кампир ҷон. Охи и дар коре ку. Хашид охи майлаш чи ма негуфтесам. Ина мегирем ина. Ина. Охи як калонтар шо нагирифти Мустафе. Ай воя кампир ҷон. Ҳоли ин бо бардошта тонистан дар кор. Бира ҳамин тоқат кун. Ҳоли усу нигаҳ кун. Кепчук биги Мустафе, кепчук. Ой, кампир ҷон, ту мара нигаҳ кун охи. Охай бе ин айҷа. Бе бе о дар замин намон бе ҳамиша кечуп да ин мегирам охи ина ина чи ина гирифтем. Охай калонтар шо нагирифти охи. Ай воя, кампир ҷон, ту ису нигаҳ кун. Ҳоли чиз биҷи ҳарчи бисёр айҷда. Ҳоли ту мара нигаҳ кун. Ҳоли бизули ҳаст ҷида. О ина ина бу чой аёдат бро. Якташ бас, якташ. Якташ бас. Лаба биё мегум я кампир ҷон, ту биё ту мара нигаҳ кун. Ҳамин ҳамин тамоми ҳаёти ягон бор ма сухани шуморо шикастам. Не, не. Шед тамом дон ки ма ҳозирам суханта намешкунам. Мада бовар кун, тарафи ма нигаҳ кун, омаданги. Мисол ана кампир ҷона намегирифтан дар кор барои кампиру мусафед заб моли хубай нохойда қорт мекунӣ, фурӯ мебарӣ. Биё омаданги. Мустафе. Лабай. Мегум биё ай ҳамин широам ята бигирем наверада. Ай ҳамо? Не, е. О чуа? Овай навера дандон бурорак шида, ирӯза фақат дандон мерора. Бишина қатимон ай тавақ шакаров бихӯра. Хай ин ки барои мусафеди кампири чиё айбай. Пеш айсу бигзарак. Биё, рафтем. Охи ҳоли дар ӯ ҷо вай. Вайоша гирифтагия. Ана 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 ҳамиёша ҳисоб кун. Ана ҳамишам ҳисоб кун. Хай ишам ҳисоб кун. Ана хай ана ҳамишам ҳисоб кун. Хай ёше ки ё дар кор нестан. О чӣ хай дар кор неста? Овай сугушони малако дар коре ку. Ака ҳолиам гуфта ки ман чӣ ҳамеша ҳисоб кун, мо барем. Биё хаи овошам ҳисоб кун. Е ово ҳозирам дар дастан. Охи баъд куҷо кунам ёра? Бар бар ҷошон мо буда. Бар дар ҷошон. Чура ёра намегире? Не не. Чӣ кор мекунӣ? Ов хумо надорем. Ба ёра агар не чӣ дар дасти мо додӣ? Ай бори вазбин ма исписально дар дасти ту додам ки дастот зайнит шува. Барои чия ку? Кампир ҷон. Охи агар ин дастаи ту зайнит набоша ку, ту ҳамаи ҳамин магазина дар ҳамин саватчаҳа ки мо бор мекунӣ.